агар бигӯянд ки орзуҳо амалӣ намегарданд, бовар накунед. онҳо дар ҳар сурат амалӣ мешаванд, агар барояшон талош намоед. дуруд бинандаҳои азиз, коргардоне ки имрӯз атрофи филмаш ҳарф мезанем ба амалӣ гаштани орзуҳо бовар дошту ба гапҳои пӯчи атрофиён аҳамият намедод. ин буд ки ӯ дар кӯтоҳтарин муддат тавонист ба дастовардҳои хеле бузург ноил гардад. дӯстони азиз, ин нафар аст коргардони ҷавон, пурталош ва серғайрат Абдулҳай Зокиров ва тавре ки қисми зиёди шумо огоҳанд, имрӯз мо атрофи филми нави ӯ бо номи Автобус барои шумо маълумот медиҳем. фикр мекунем ки пеш аз тамошои филм ифшои сирру асрори он боз ҳам шавқовартар аст ва ин як имконияти хубест барои ошноӣ пайдо кардан аз рафти наворбардориву кори таҳиягарон. рӯҳонию рӯз, саёҳу духтур, сарбозу лулизан, марди дар интизори фарзанду пиразани муштоқи набера ва ҳазору як ҳаводиси аҷибу ғароиб аснои сафаре. ин ҳама дар филми тозаи 3 соли Автобус. бо амри тақдир инсонҳои гуногун пешаву гуногун хислат ҳамсафар мешаванд ва то расидан ба манзилу макон эшон саргузаштҳои мухталиферо пушти сар менамоянд. хулас бо ҳам омадани онҳо амри тақдир аст ё тасодуф? ин ҳамаро баъд аз тамошои филми мазкур хулоса мебояд. ҳоло бошад таваҷҷӯҳ ба муҳтавои барнома. ифшои сирру асрори филме ки саҳифаи тозаеро дар таърихи кинои тоҷик боз намуд. Автобус аз таҳиягари филмҳои баррачаи хаёлӣ ва хокпайванд. наворҳои ҷолиб аз мураккабтарин саҳнаҳои филм. чӣ тавр Зарина Хушвақтова худро барои нақши лулизан омода мекард? яктеш нигоҳ кард, гуфт ки брав аз инҷа ҷугӣ. ва ман хандам омад. зарбаи ҷонкоҳи қундоқи яроқ ба шонаи Суҳроби Нур. ҳунармандҳои Голливуд мебуданд, шояд ба тарзи дигар, яъне боз ҳам дигар корҳое ҳаст ки шояд аз онҳо истифода мекарданд. таваккалкории Абдулҳай Зокиров дар майдони сабт ва таркише ки метавонист оқибатҳои нохушро ба бор биёрад. автобус ман худам ки дохил шудам ба хаёл мекардам ба осмон париду дар замин зад. ишқи ногаҳонии нафаре ба Мавлона Наҷмиддинова ва бархурди ҳунарпеша ба он. рашки поки мардонае ман дар ҳамон нафар дидам. аз ибтидои сафар то интиҳои масир мо шуморо бо розҳои нуҳуфта ва қиссаҳои марохангези филми Автобус ошно месозем. пас тамошо бояду бас. соли 2018 пас аз оне ки муассисаи давлатии Тоҷик филм аз тобеияти Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон берун шуда ба як воҳиди мустақили эҷодӣ табдил ёфт, барои масъулин лоиҳаҳои лозим буданд ки тавонанд дар доираи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 қадами устуворе дар масири синамои миллӣ гузоранд. аз ин рӯ ҳар яке кӯшиш менамуд филмномаҳои шавқовару баландмазмунро пешниҳод намояд. миёни аксар лоиҳаҳои пешниҳодшуда сценарияи филми ҳунари Автобус ба хушнудӣ пазируфта шуд. пас аз чунин ранг гирифтани кор Абдулҳай Зокиров аз пайи гирд овардани гурӯҳи корӣ гардид. вақте ман гурӯҳи Автобусро интихоб кардам, рости гап ҳамаи онҳоам ба мисли ҳунармандон чинда ман гирифтам ва ман гуфтам ки дар Автобус яъне ки зиёд одамҳо лозим нестанд, яъне ки худаш бояд мобилни бояд бошад, гурӯҳ ҳам бояд кам бошад, ба кадом хотир ки ҳодиса фақат дохили автобусу берун аст. чӣ лозим барои мо он қадар гурӯҳи калон? ва агар аҳамият дода бошад, гурӯҳ хеле гурӯҳи кам аст, гурӯҳи ҳама гурӯҳ ҷавоно ҳастанд, яъне ки бояд завқи баланд кор кард. идеяи сабти чунин лоиҳа дар зеҳни муаллиф ва коргардони он чанд сол қабл аз шурӯъи наворбардорӣ чарх мезад. яке аз омилҳои ба дарозо кашидани кор пайдо намудани хати сюжаи мувофиқ буд, зеро тамоми воқеаҳо аз аввал то охир дар дохили автобус сурат мегиранд ва барои дилбаза нашудани он бояд бархурдҳои зиёде ворид карда мешуд. аз ин рӯ дар навишти сценария зиёдтар аз наворбардорӣ филм вақт сарф гардид. дар аввал филм
на автобус балки роҳро иваз макун ё худ роҳ номгузорӣ шуда буд, аммо баъдан сари автобус қарор гирифтанд. فکر کردیم گفتیم که از همه خوب این افطوبوس است. برای چی افطوبوس نباشد؟ یعنی که افطوبوس وسیع رو در بر میگیرد. اونجا تماما در اول بیننده فکر میکند که یک خود فیلم ممکن درباره یک افطوبوس باشد، لیکن در اون افطوبوس یعنی که یک جامعه رو در بر میگیرد. یعنی که یک جامعه هست در اون مردم زندگی میکنند. یعنی که بعداً فکر وسیع شد با همین ماندن نام افطوبوس. بعد به خلاصه اومدن که همین افطوبوس بگذار که افطوبوس باشد. нисо муҳаммадҷонова дар образи пиразани бузичадор, абдумумин шарипов рӯҳонӣ нафаре ки тамоми воқеаҳои автобусро ба назари нек мебинад, мавлона наҷмиддинова дар нақши наташа бонуи рӯзсабоне ки мехоҳад барои аёдати наздиконаш ба русия равад, зарина хушвақтова лӯлизан бо писараш, ягона нафаре ки то охири қисса аз касби аҷдодиаш рӯй намегардонад, умеди султонмурод ҷавони мӯйлабдоре ки бесаброна тавлиди фарзандашро интизор аст, сурайё саноатова ҳунарпеша аз вилояти суғд ва ҳамзамон бонуи ҳомиладор ки аснои сафар таваллуд мекунад, нуриддин насриддинов ронандаи дилкушод бо қонунҳои аҷибаш. барои ӯ муҳим ҳамаро ба автобуси худ ба макони лозима бурдан аст, фарқ надорад одам аст ё ҷонвар. суҳроби нур сарбозе ки ақди никоҳаш ба рӯзи аз хизмати ҳарбӣ баромадан рост омадааст. мунира зоҳирова ҳамшираи тасодуфан ба автобус савор шуда, аммо дар охир мо мефаҳмем ки аслан омадани ӯ тасодуфӣ набудааст. ҷамшед олимов сайёҳ аз амрико нафаре ки воқеаҳои дохили автобус ба назараш шӯхӣ менамояд, аммо дар асл ҳамааш ҷиддӣ буд. абдураҳим набиев ин навбат бениқоби бобои мерган ва ҳунарманди таваккалкор қариб буд худро аз тирезаи автобус ба замин партояд. манзаралӣ шералиев иҷрокунандаи нақши пулчин, прототипи қисми бештари кондукторҳои мо. аксари ҳунармандони зикршуда на тариқи кастинг балки ҳангоми навишти филмнома интихоб шуда буданд. нисо муҳаммадҷонова аз умраи онҳоест ки муаллиф ва коргардони филм маҳз ӯро дар ин нақш муносиб медонист. тавре гуфтем қаҳрамони ҳунарпеша барои гузарондани тӯи наберааш бузичаеро парвариш намудаву ба деҳаи чаноро рафтанист, аммо ба мақсад намерасад. кампир ягона ҳамин мақсадаш ки як бало карда ҳамон хонаи духтараш рафта расад, вале ин хаёлаш пуч мешавад ва тамоми роҳ ба воқеаҳое ки дар филм ҳаст бархурд мешавад. он якумин бархурди ин хонум аз чӣ аст ки ҳам содда аст, ҳам мисли ки хеле дер дигар тараф сафар мекунад. барои ҳамин аз соддагиаш аст, аз сахтии масалан ҳамон ронандаи мо, аз он пулчини мо ки ҳар чизе ки мехоҳад даруни ҳамон як автобус ҷо мекунад. аммо ҳунарпеша дар аввал барои иҷрои ин нақш чандон розӣ набуд, зеро пас аз филмҳои роҳ ва хуштоманҳо дар ҷустуҷӯи образе буд ки аз офаридаҳои зикр гардида беҳтару хубтар бошад. аз ин рӯ барои ёвари коргардон розӣ намудани ӯ чандон осон наафтод. баъд манзар гуфт ки матн зиёд нест, лекин ҳаракат бисёр аст, зиндагӣ зиёд аст дар унҷо. матн агар камтарам ки бошад, валекин аз аввали филм то охири филм тамоми иштирокчиҳои ҳамин филмнома дар дохили автобус мо ҳастем. мақсад дар он набуд ки масалан ман матнаш кам аст ё ин ки аз чизе ман на, мақсади ман ин набуд. мақсади ман он буд ки донам ки киҳо бо ҳаст дар он филмнома, кадом ҳунарпешаҳо. баъд вақте ки фаҳмидам киҳо ҳастанд, ман гуфтам майлаш
ман розиям. наташа ё мавлона? наташа дар ин достон занест ки дар аввал на бо ҳама унс мегирад, аммо рафти воқеаҳо ӯро чунон суфтаву ҳамвор мекунад ки ҳар як мусофири автобус барояш азиз мешавад. бояд гуфт ки нақши мазкур махсус барои Мавлона Наҷмиддинова навишта шудааст, аммо ҳангоми пешниҳод коргардон шартҳои худро гузошт. аслан гуфтан апай Мавлона не ки ҳамин қадар унҷа бояд ки зиёди коратон импровизатсия бошад. яъне аз ҳамон чорчӯбаи филм, аз ҳамон чорчӯбаи сценария набояд бироем, аммо боз даруни ҳамон чорчӯба импровизатсия ҳаст ки ин аз худи шумо ҳамчун ҳунарпеша, ин аз шумо вобастагӣ дорад. ва дар ҳамин нақш маҳз ман шуморо мебинам, апай Мавлона, ва ҳатто бе ман ба бозор рафтан, интихоби он матое ки бояд ба ман курта медухтанд, интихоба худашон карданд, албатта ки ҳамроҳи рассоми либос. ва барои чашмом линза ҳам гирифтанд, яъне линзаи рангаш кабуди хеле баланд. мақсади коргардон аз ин ҳама сохтани Мавлонаи нав буд. ӯ мехост ҳунарпешаро тамоман ба дигар нав пешниҳод намояд. Мавлона Наҷмиддинова бошад ин ҳамаро ба хушнудӣ пазируфт, зеро аз ибтидо ким чӣ хел умумиятро миёни худу Наташа эҳсос мекард. ҳамон характере ки ҳаққаша талаб мекунад, яъне даъво мекунад, ин хислати худи Мавлона ҳам ҳаст, яъне хислати манам ҳаст, характери мандам ҳамин хел чизо ҳаст. аснои таҳияи барнома бароямон маълум шуд ки яке аз номзадҳои дигар барои иҷрои нақши Наташа ҳунарпешаи театри Маяковский ва ҳамзамон коргардони театри давлатии Лухтак Юлия Москалевич буданд. вақте мо проба гирифтем, шумо чӣ хел ки медонед, Юлия хеле қадди баланду бузбалав вай ҳастанд. баъдан яъне ки ин нафаре ки Наташа бояд ин нақшро бозӣ мекард, падараш яъне тоҷик асту, модараш рус. яъне ки ин аз Тоҷикистон барои хабаргирӣ хештабор ба Россия бояд равад. ва инҷа зиёдтар барои ман аз ҳамун лаҳзаҳои аввал худи Мавлона, яъне ки Наташаро бояд бозӣ мекард. ҳамин фақат дар ин ҷо мо агар аҳамият дода бошед, фақат ранги чашмои Мавлонаро, яъне ки Наташаро иваз кардем, тамом. дигар ки ҳамаш аз вай худаш буд. ва худи шумо медонед ки Мавлона ҳам хеле яъне ки зани зебову сафедпӯст ҳастанд. ба ин хотир ба ин образу характери мо хеле яъне ки наздик буданд, ҷавобгӯ буданд. аслан он ҳунаре ки Юлия дорад, он коре ки масалан Юлия мекунад, Юлия Москалевич, шояд коре ки ӯ мекард ман наметавонистам, ва шояд коре ки ман кардам ё ман мекунам Юлия наметавонад. агар мешуд Юлия ба тарзи худаш нақш офарӣ мекард, яъне ба ҳамон ҳунари доштаи худаш. акнун насиби ки ман буд, ман ҳарчи ки аз дастам омад, яъне кам аз зиёд аз ҳунарама нишон додам. Зарина Хушвақт ва бори сеюм аст ки дар филмҳои Абдулҳай Зокиров нақш меофарад, аммо дар ин филм масъулин муддати дуру дароз муайян кардан натавонистанд ки ба ҳунарпеша кадом нақшро пешниҳод намоянд. аз ин рӯ интихобро ба дӯши ӯ вогузошта рӯзе ба киностудия даъваташ карданд. ман дар омадам рӯи тахтаи навор дидам нақшҳое ки зери баъзеошон акс гузоштанд ки ким бозӣ мекунад, вале дидам лӯлизан навишта буд ва зераш акс набуд. ман гуфтам кошки Абулхайр ҳамин нақшро ба ман диҳад. Абулхайр худаш аз як тарафи дигар фикр кард ки шояд ман ранҷам аз оне ки вай ба ман иҷрои нақши лӯлиро дод. ва аввалин гапаш ҳамин буд ки апаи Зарина, дар ин нақш ҳамроҳи шумо писаратона писари ман бозӣ мекунад, вай шумо ба монанд. яъне гуфт ки шумо танҳо лӯлӣ нестед дар ин филм. вале ман худам дӯст дорам нақшҳои қаҳрамонҳое ки ба ман монанд набошанд. ва вақте ки пешниҳод кард, ман хеле шод шудам. пас аз интихоб шуданаш дар ин нақш Зарина Хушвақт ва худро барои иҷрои он омода мекард. ҳунарпеша кӯшиш менамуд аз дилхоҳ лӯлизан барои худ чизе омӯзад. натиҷаи ҳамин талошо буд ки ӯ дар кӯтоҳтарин муддат тавонист барои қаҳрамони худ характер пайдо намояд. аммо ҳамоно баъзе дӯстон шубҳа доштанд ки ҳунарпеша аз иҷрои он мебарояд ё не. аз ин рӯ хостанд ӯро имтиҳон намоянд.
балам сарусиманашав немо тоқат карди ҳолиам балам дар назди шарқи озод автобусро нигоҳ доштем ва ҳама мунтазири он будем ки кай наворбардорӣ сар мешавад ва бачаҳо дидан ки дута корманди полис дар назди автобус воистоданд ва бачаҳо шӯхӣ карда апай Зарина агар равед ва милитсионерҳо бовар кунанд ки шумо дар воқеъ лӯлиед яъне нақшатон хуб мебарояд. Ман гуфтам бошад ва рафтаму амон бо либосу бо пардози нақшам омадаму ин дастама интиҳор кардаму рафтам гуфтам ки аз барои худо барои фарзандаком раҳм кунед ба ман як садақа ва сарамам паст аст. Яктеш нигоҳ кард гуфт ки брав аз инҷа ҷугӣ ва хандидам ки гуфт ки апа шумо ҳунарпешаед. Ман гуфтам ҳо бовар кардӣ? Гуфт ки 100% бовар кардам. ва вақте ки баргаштам бачаҳо дар даруни автобус инқадар механдиданд гуфтам апай Зарина тамом. умеди Султонмурод низ аз умраи ҳунармандонест ки бе кастинг даъват шуд образи марди мӯйлабдор аз рӯзи аввал барояш пешниҳод гардид. қаҳрамони он нафарест ки ҳамроҳи ҳамсари ҳомилааш вориди ин моҷаро мегардад ва дар рафти филм писарчадор мешавад. мӯйлаби ҳунарманд сунъӣ нест. коргардони филм гузоштани онро чанд моҳ пеш аз оғози наворбардорӣ фармуда буд. ҳамин мӯйлабмонӣ барои ман аллакай аҷоиб буд ки ман дар ҳаёти умрам баъзан вақт агар барои ягон нақш дар кор нашавад риш монам дигар ман мӯйлаб риш намемонам. лекин барои ман аҷоиб буд ки ман дар зиндагӣ бояд давоми намедонам агар филм 2 моҳ 3 моҳ сабт мерафт ман бояд 2-3 моҳ ба мӯйлаб мегаштам ва ин барои ман аҷоиб буд. бисёриҳо мегуфтанд ки дигар хел шуди маро ба актёрои кин кадом давлатҳо монанд мекард ба кин кадом нафарҳо монанд мекарданд. нақши сарбоз дар ин филм насиби ҳунарманди ҷавон Суҳроби Нур гардид. ӯ ҳам аз шумули ҳунармандонест ки бе озмун ба ин лоиҳа ҷалб шуд. мувофиқи хатти сюжа адо намудани хизмати ҳарбии қаҳрамони ӯ ба рӯзи интихоби арӯзшавандааш рост омад. падару модар дар интизори писар ва писар дар моҷарои асар. аммо дар рафти воқеаҳо ӯ ба дигар нафар дил мебандад. Суҳроб даъвати филмофаронро ба хушнудӣ пазируфт ва ҳангоми суҳбат сабаби интихоб шуданашро чунин шарҳ дод. мо бо коргардон Абдулҳай Зокиров дӯстӣ дорем. тӯли чандин сол маро мешиносад, медонад ки ман хизмати ҳарбиро адо кардам. яъне шояд ба ҳамин хотир бошад ки ман хизмат кардам. яъне он эҳсос аз худ дар хуни ман гузаштааст ва он эҳсосотро ман ба коргардон метавонам ба зудӣ диҳам. шояд ба ҳамин хотир бошад. манзарали Шералиев дар баробари иҷрои нақши пулчин ё ба истилоҳ кондуктор ҳамзамон вазифаи ёвари коргардони филмро ба ӯҳда дошт. аммо ҳоло мо аз нақши офаридааш ҳарф мезанем. тибқи қоида иҷрокунандаи ин нақш бояд нисбат ба мусофирон дағалгуфтор ва бадмуомила бошад. аз ин рӯ қиёфаи манзар барои ин нақш мувофиқтар омад, мегӯяд коргардони филм. аммо мо зиёдтар сари он таваққуф кардем ки чаро пулчин дар филми мазкур бадмуомила ва дағалгуфтор нишон дода шудааст. ҳоло дар ин филм ман яъне ки он кондукторро он қадар зиёдам дағал нишон надодам. ҳарчанд ки ин қадар мисол кондукторҳои мо аслан ки бубинед дар хориҷ кондукторҳо ҳам махсус яъне ки мактабҳоро мегузаранд. бале курсҳо мегузаранд, либосҳои махсус доранд ва имрӯз афсус кондукторҳои мо ки мисол ҳар ки хост аз куҷои хост ҳар киро мисол мегираду кондуктор мекунад ва намедонад ки ӯ бо мардум сару кор дорад, бо ҷомеа сару кор дорад. дар ҷомеа киҳо ҳастанд? дар ҷомеа яъне ки ҷомеа гуногун аст. ба ин хотир яъне ки инро ба назар намегиранд ва он кондукторҳое ки мисол интихоб мешаванд ҳар чи хоҳанд ӯ ба хотири фақат мақсади оно чист пул ҷамъ кардан, пул ба даст овардан, на ин ки мисол як муомилаи хубе, на ин ки хеле нагуфтам ки ин аслан ки филм аст, ин яъне ки образ аст. дар фарқ аз дигар ҳунармандон Ҷамшед Олимов барои бозидани нақши Саё бо рақибони хориҷӣ мубориза мебурд. Абдулҳай Зокиров мехост дар ин нақш ҳунарманди маъруфи Украина Вячеслав Дудкоро даъват намояд, аммо ин нақша амалӣ нашуд ва баъдан ба сафоратхонаи Амрико
муроҷиат намуд. Инҷо таҳи агар нафаре мехостаашро пайдо кард, лекин бо иллати ба таъхир рафтидани наворбардорӣ ӯ ба ватанаш баргашт ва лоиҳа қариб ки зери суол рафт. Баъдан онҳоро оварданд ба рӯзноманигор Ҷамшед Олимов. ман гуфтам ки фақат ҷамшед метавонад аз уҳдаи ин бирояд, ба хотире ки ҳам забонашам хуб аст, ҳам ҳунарашам хуб аст. Ва вақте ки даъват кардем ӯро хеле хурсанд шуданд ва бо як маҳорати хеле баланд ва бо як завқи чӣ мегӯянд ғайриинтизор, яъне ки нақшро бозӣ карданд. дар фарқ аз қисми зиёди ҳунармандони филм, иҷрокунандаи нақши ҳамшираи Шавқат Мунира Зоирова бори аввал аст ки дар синемо нақш меофарад. Ҳунарпешаи ҷавон феълан саркоргардонии театри давлатии Лухтакро ба ӯҳда дорад ва тасаввур намекард ки рӯзе дӯстонаш ӯро рӯи лентаи кино хоҳанд дид. Дар аввал Мунирабону чандон розӣ нашуд. Аниқтараш умед надошт ки аз уҳдааш мебарояд, аммо тақдир тӯҳфаи ногаҳонии худро дорад. Зеро миёни ду ҳунарпешаи соҳиб таҷрибаи дигаре ки ҳар лаҳза метавонистанд ин нақшро соҳиб шаванд, масъулин маҳз ӯро интихоб карданд. аслан дар ин нақшам се нафар буданд. Якум буд Зарина Бадалова, дуюм буданд Марьяна Баракбаева ва сеюм буданд ин Мунира. Ва аз байни онҳо ки ман гуфтам ки ҳама вақт ман ҳунармандоро ки медонистам, унҷа расмҳои онҳо буданд. Баъд зиёдтар ба ҳамин образу ба ҳамин нақш, яъне ки Мунира зиёдтар ҷавобгӯ будам ва ба ҳамин хотир ман Мунираро интихоб кардам. Я отправила фотографии свои. Меня вызвали в киностудию. Там меня еще сфотографировали. И в первую очередь Акай Абдуллай меня спросил, могу ли я на таджикском разговаривать. Я говорю, да. Он говорит, ну попробуйте. Я говорю, сейчас. Говорит, у вас акцент? Я говорю, я приехала только с России, я закончила российский вуз. Ну, как бы мы уже... Я говорю, я умею разговаривать на таджикском. Он меня проверил, хорошо, принял. Потом у нас были такие моменты, где на работе стыковки были. Я попросила Акай Абдуллая, я говорю, Акай Абдуллай, у меня, может быть, не получится, потому что я впервые в кино и не хочу подводить. Говорит, нет, получится, сможем, сделаем. Мунира дар зиндагии воқеӣ на онест ки дар навор менамояд. Барои духтари шуху беқарор бозидани нақши ҳамшираи оромтабиат ва ҳамоно дар ҳузури ҳунармандони ҳирфаӣ чандон осон наафтод. Гарчанде таҷрибаи дар майдони сабтомӯхтааш нигоҳи ӯро ба кулли дигар кард, вале ӯ мегӯяд беҳтар аст ягон образи ба характери худ мувофиқро коргардонҳо минбаъд пешниҳод намоянд. Когда я училась, мне все время давали вот таких персонажей. Прям очень миленький, а я все время хотела играть, как бы такую грозную, потому что я сама по себе такая, как боевая, как пацанка хожу. А во втором фильме, если будет второй фильм у Акая Абдуллая, он уже, может быть, меня позвал или не позвал, я ему говорила, чтобы мне давали такую, чтобы попробовать в другом образе. барои интихоби нақши ронандаи автобус номзадҳо зиёд буданд. Коргардон мехост дар ин нақш Аловиддин Абдуллоев, Муқимҷон Абдуфаттоев ва Нуриддин Насриддиновро санҷад, аммо билохира нақш насиби ҳаҷвнигор Нурдин Насриддинов гардид. вақти хусиятро наёфтӣ, бетараш маслиҳати ман чӣ кор кунам? хеле фикр кардам дар бораи яъне ки ҳамин се ҳунарманде ки ҳар се онҳо яъне ки олӣ ҳастанд, хуб ҳастанд ва ман омадам сари мақсад, яъне ки интихоби худи ман буд Акои Насриддин, ба кадом хотир ки кондуктори мо хеле ҷавон аст ва ин бояд ронандаи мо синни солаш яъне ки як каме калонтар бояд бошад, яъне ки инҷа муқоиса бояд вай шавад. Ба ҳамин хотир интихоб кардам Акаи Насриддин. барои боз ҳам дидани баромадани филм ва пойдор нигоҳ доштани робитаи дӯстӣ миёни дигар синамофарони кишвар таҳиягарон кӯшиш намуданд аз минтақаҳои гуногун ҳунармандонро ба ин лоиҳа ҷалб намоянд. аз ҷумла аз театри Данғараи вилояти Хатлон, театри Камоли Хуҷандӣ, театри мусиқии Масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар ва ҳамчунин донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. ҳунармандоро мо вақте ки аз театрҳо ҷамъ кардем, як ансамбли хеле хуб шуд ва худи ман аҳамият медодам дар вақти филмбардорӣ
инқадар яъне ки ин ҳунарманд аз он худашро мехост хубтар нишон диҳад, маҳораташро инаш мехост аз он ҳам хубтар нишон диҳад. ба мисли як рақобати хеле солими эҷодӣ буд ки ҳунармандо тавонистанд дар анҳамин автобус анамо ҳунари аслии худ, ҳунаре ки яъне ки мумкин чандин яъне ки солҳо дар қалби онҳо нуҳуфта буду ва анҳамун образе ки бояд меофариданд наофарида буданд ва дар анҳамин автобус яъне ки сар доданд, бозиданд. дар баробари ҳунармандон автобус низ як ҷузъи филм аст ва барои интихоби он ҳам кӯшишҳои зиёд анҷом дода шуд. аз он ки ҳама воқеаҳои филм дар маконҳои табиӣ сабт мешаванду автобус пайваста дар ҳаракат аст ва бо роҳҳои ҳамвору ноҳамвор мусофиронро ба ин ва ё он гӯшаи диёр мебарад, барои тайяргарон автобусе лозим буд ки аз ҷиҳати техникӣ мушкилӣ надошта бошад. аз ин рӯ ҷустуҷӯи онҳо зиёд тӯл кашид. сараввал интихоби мо сари чанд автобусе буд ки онҳо мутаассифона гӯем ки аз лиҳози техникӣ чандон ба талабот ҷавобгӯ набуданд ва мо интихоб кардем сари ҳама автобусҳое ки дар ҳамин хатсайрҳои дохили шаҳри душанбе мегаштанд ва муроҷиат кардем ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе. онҳоро моро ҳамчун як ниҳоди эҷодӣ дастгирӣ карданд ва супориш доданд ба корхонаи воҳиди давлатии автобуси зиддуи шаҳри душанбе, яъне манзурам автобаза идо. ва онҳоро бешак сухона дар замин намонданд. аввал гӯем ки моро ҳамчун як ниҳоди эҷодӣ пазируфтанд ва истиқбол карданд ки имрӯз гӯем ки синамои ватании мо ҳам аллакай шурӯъ кардааст ба ҳамин хеле як филмҳое гӯем ки масштабне. ва автобуса додан овардему рассом таҳиягари мо уна тибқи тақозои сценария таҳия кард ва шурӯъ шуд ба наҳоргирӣ. филми ҳунари автобус дар жанри масакаи моҷароӣ рӯйнавор омада дар баробари хатти сюжаи хеле шавқовар ва саҳнаҳои мураккабу хатарнок ҳамчунин таблиғгари табиати дилфиреби тоҷикистони азиз аст. наворбардори ин филм ба замоне рост омад ки ватан дар оғӯши гули лола буд. бо истифода аз ин фурсати муносиб тайяргарон тавонистанд фасли зебои сол яъне баҳори нозанинро дар лентаи кино сабт намоянд. рафти воқеаҳои ҷолиб ва табиати дилфиреби тоҷикистон ҳарду якҷо омада як филми хубу диданиро пешниҳоди мо намуданд. вале то ба ин мақсад расидан тайяргарон рӯзҳои хеле вазнинро пушти сар намуданд. аз заҳмати филмофарон дар майдони наворбардорӣ ва дигар ҳолатҳои мураккаби пушти дастгоҳи наворбардорӣ дар идомаи барнома метавонед ки маълумот бигиред. агар ин гуна филмҳо дар ҳолливуду болливуд дар иҳотаи храмакӣ сабт шаванд, аммо дар филми тоҷик хоса дар автобус ҳама табиӣ аст. бо ин усул ҳам сату сифати филм хуб баромадаасту ҳам даҳҳо сайёҳ метавонад бо дидани он майли ба тоҷикистон омаданро кунанд. аммо барои ба ин мақсад расидан тайяргарон сари маконҳои сабт зиёд фикр карданд. дар натиҷа интихоб шуд вилояти Суғд, аз ҷумла минтақаҳои мувофиқи шаҳри Исфара, ноҳияи Ашт ва худи шаҳри Хуҷанд, мавзеи Лолазори, ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ва дигар шаҳру навоҳии кишвар. вақте ки мо ба интихоби мавзеъҳо мерафтем, ин аввали баҳор буд ва ман тезтар кӯшиш мекардам ки пеш аз оне ки ҳамин лолаҳо мешукуфанд, сабзаҳову гулҳо ҳама яъне ки рангоранг мешаванд, яъне ки мо тезтар бояд ана ҳамин лаҳзаҳоро аз даст надиҳем. дар ҳақиқат худованд тоҷикистони моро ин қадар зебо офаридааст ки гӯё барои филмофарӣ бошад. ҳар як минтақаи тоҷикистон инаш аз инаш зеботар аст, инаш аз инаш рангинтар аст. яъне ки метавонӣ агар барои шумо замистон лозим бошад, бадахшон равӣ замистонро гирӣ, мехоҳӣ баҳор дар замистон гирӣ, метавонӣ тарафи Хатлон биравӣ, аз он ҷо бигирӣ. яъне ин қадар зебо ҳаст тоҷикистон, ин қадар рангорангиву зебоҳои тоҷикистонро ман дар ҳамин филми автобус дидам, худам роҳат кардам.
пас аз интихоб шудани маконҳои сабт охири моҳи марти соли 2019 наворбардории филм бо шавқу шур оғоз гардид. тамоми гурӯҳ бо дасту дилу нияти пок сари кор шуданд ва касе худро аз дигаре боло намепиндошту дар фикри сабти филме буданд ки пас аз тамошояш тавонанд ифтихор намоянд. ҳамагӣ медонистанд ки кор болои ин лоиҳа чандон осон нахоҳад буд ва санаҳое ҳастанд ки на фақат барои ҳунармандон балки барои гурӯҳи ташкилӣ низ сабти онҳо ниҳоят мушкил меафтад. аммо аз ин ҳама мураккабӣ онҳо баръакс лаззат мебурданд ва зери гуфтаи санъат қурбониро металабад аз пайи кор шуданд. наворбардори филм нахуст аз лолазори данғара шурӯъ гардида барои сабти баъзе саҳнаҳои дигар аз ҷумла саҳнаи занҳои дар интизори автобус ва раҳӣ кардани баллони газ ҳунармандони театри данғара ҷалб шуданд. چیکار کنم همسایه در نمکی بودم افسانوز گذاشت خیلی همسایه افسانوز گذاشت дар маҷмӯъ наворбардори филм дар ноҳияи данғара давоми 3 рӯз идома ёфта гурӯҳи эҷодию техникӣ ҷониби вилояти суғд сафар карданд. аммо дар вилояти суғд кор на тавре ҷараён гирифт ки таҳиягарон мехостанд. дар соҳили баҳри тоҷик автобус ва дигар мошинҳои ёрирасони киностудияи давлати тоҷик филм бинобар нармии замин даруни он дармонданд. гурӯҳ аслан барои сабти яке аз саҳнаҳои филм ба ин ҷо омад, аммо фикр намекарданд ки кор чунин ранг хоҳад гирифт. лозим омад бо истифода аз тракторҳо мушкилии худро ҳал намоянд. новобаста ба ҳамаи ин машаққатҳо филмофарон натавонистанд саҳнаи заруриро дар ин макон сабт кунанд. баъдан мо ба хулоса омадем ки ҳарчанд зиёд ман мехостам ки ҳамун автобус лаблаби соҳил меояду мо яъне ки навори мо аз дохили баҳр ва ҳам баҳр дар кадр аст ҳам автобус яъне ки бояд баробар мегирифтем мо. ва афсӯс он саҳнае ки ман мехостам яъне ки вай дили ман ҷавобгӯ буд гирифта натавонистем. хай унҷа як баъд ҳамун саҳнаро дар яъне ки қафо аз баҳр асту автобус мегузарад, ҳарчанд ки он бояд лаблаби баҳр мерафт. пас аз машаққатҳои зиёд дар соҳили баҳри тоҷик филмофарон ба шаҳри исфара сафар карданд. дар шаҳраки шуроби ин минтақа автобус мебоист аз деҳаи мармузе ки дар он одамони аҷиб зиндагӣ мекунанд гузар кунад. барои ин дару деворҳои хонаҳои ин маконро ранг ва таъмир намуда саҳнаи заруриро наворбардорӣ карданд. نمیدونم در کدوم حال است باید دروش من برم من چیکار کردم من مجبور روی خیلم ولی گوش کن نیم بعد که ای رحم و یک راه دیگه که برو من تو طرف او کورسیا کن نمیدونم ده کجا آمده. саҳнаи дигаре ки барои сабти он вақт ва нерӯи зиёд сарф гардид гузаштани автобус аз минтақаи санҷишии ҳарбиён ё худ таркиши он мебошад ки барои ҳунармандон низ мушкилӣ пеш овард. новобаста ба он ки ҳама аз чунин ҷараён гирифтани кор бохабар буданд, аммо касе то ин дараҷа хатарнок сурат гирифтани онро фикр намекард. ممکن نیست. راستی دهشت بود، چون در باری اول من این گونه ترکیش خودم دیدم و چیزی بود که حتی نفهمیدم که چی بود و حیران موندیم، یا دیگر نگاه میکردیم چی بودی چی شد. در واقع ما ترسیدیم و برو آمدیم، همون ترس هنوز در روی همون بود. فکر کردیم که شاید انفجار نادرست موندن و автобус таркид. як саҳнаи хеле аҷоиб буд ва хатарнок ҳам буд. шояд ҳунармандҳои голливуд мебуданд, шояд дохили автобус намемонданд, шояд намеистоданд. ба тарзи дигар, яъне боз ҳам дигар корҳое ҳаст ки шояд аз онҳо истифода мекарданд. чанд бор мошин рафт омад, ҳоли таркиш набуд. унҷа низомиҳо вая дуруст карданд. аниқ масалан чандин маротиба роҳи рафтани автобуса масалан то аниқ кардане ки куҷо ба бояд
дар кадом маврид бояд таркиш шавад, ҳамона мо бепарво будем. Хай таркиш шуд албатта. Вой, ма хоҳем нахоҳем ҳама парид хес аз ҷояш. Ин чӣ гап шуд гуфта. чанд бор машқ кардем дар вақти ҳам таркиш. баъд ин дафъа ман нафаҳмидам ки ва ё бояд сабт мекардам. мо хаёл кардем ки ҳамун машқ аст. хайрат медонед як чӣ шуда дар ҳамун филм ман дидам ки як нафар корманди ҳамун амон, корманди ҳамун воҳиди махсус, ҳамун корманди амон омаду як тирезаи автобуса кушоду рафт. яъне ӯ барои даркор будааст, барои ин вақте ки таркиш мешавад, яъне ки як чӣ мегӯянд ба истилоҳ давлени бояд дар даруни автобус, ҳамун бояд ба ҳамун хотир ки набошад, ҳамун тирезаи автобуса кушод. Кушода монд, баромад. вақте ки аз онҷа гуфтанд ки биёед як бори дигар, гуфтанд кадом нафаре ҳамуна маҳкам кардааст. хаёл кардааст ки хай кадоме аз ёдаш баровардааст ки уна кушода, ҳамуна маҳкам кардааст. ман ҳамуна дидам, аммо дар куҷое ё дида будам ки дар ҳамин бояд дарун як куҷои тирезаҳо кушода бошад ки бояд ҳамун ҳавое ки ба дарун медарад аз куҷое бояд барояд. агар тирезаҳо ҳама пӯшида бошад, ҳама мешканад, мерезад. ҳамуна ман дидам, хайрият ки ҳамуна бо як нафар не чанг мешавад, чӣ дар кора чанг мешавад, вай ҳамун хел мондан, ҳамун маслиҳат карда, ҳамун хел мондан ки вай бояд ҳамун хел боша. хай хулас ҳамун тирезае кушодан, ҳарчи ҳамин омадем дар ҷое ки бояд ҳамун таркиш шавад, нохост ҳамун таркиш шид. мо ҳама хаёл кардем ки ҳозир бо як бори дигар машқ меёбем. пеш аз наворбардории ин саҳна барои бехатарии ҳунармандонро таъмин намудан, коргардон ҳамроҳи мақомоти дахлдор зиёд машварат карданд. аз рӯи нақша ҳамааш ҷобаҷо буд, аммо як иштибоҳи Нурдин Насриддинов корро тамоман дигар кард. вақте ки маводҳои таркиширо хобонда буданд дар роҳ ва акои Насриддинро гуфтанд ки анҳамиҷа бо махсус нишонаҳо мондан, гуфтанд ки шумо то як 5 метр ё 3 метр наздик, яъне ки дигар наздик нашавед ки хатар дорад. ва акои Насриддин инқадар бо як чӣ мегӯянд суръати баланд омадан аз ҳамун ҷои гуфта хеле як метр зиёдтар пеш омадан. дар ҳамин ҳолат яъне ки уно ҳам фаҳмидан, он мутахассисон ки вай омад тезтар зер кардан ки ҳамин чунон ҳам хеле таркиш шуд. ҳама ҳунармандон ҳам бехабар, ҳам мисол мо худмон медонистем, ҳунармандон ҳам чунон доду фиғон шуд, чунон инқадар ҳамин автобус ман худам ки дохил шудам ба хаёл мекардам ба осмон париду дар замин зад. яъне ки қадар бо суръати баланд таркиш шуд ки ва он чанд нафаре ки як қариб 20 метр дуртар будан, ҳамун сангҳо паридану ҳамун тарафи онҳо вай шуданд. дар фарқ аз дигар ҳунармандон ки аллакай дар синамо таҷрибаи даркорӣ доранд, Мунира Зоирова дар сабти ин саҳна ба мушкилӣ рӯбарӯ шуд. аз дуди сунъӣ ва таркиши автобус ҳолати ҳунарпешаи ҷавон якбора бад гардид. Я очень сильно испугалась. Потом у нас был второй раз дубль, чтобы взять, там искусственный дым был. Я это надышалась, мне так было плохо, меня отравилась, и тут там эти ОМОНцы там говорят, она же сама, говорит, медсестра, почему она заболела, как она будет других лечить? А Кай Умед говорит, да она, говорит, актриса, это ее роль, говорит, она сейчас умрет, давайте что-нибудь сделаем. ин саҳна барои Суҳроби Нур низ мушкилӣ пеш овард. пас аз таркиш кормандони мақомоти низомиро мебоист ҳамчун гумонбар ҳунармандонро як ба берун бароранд. дар ҳамин ҳангом яке аз онҳо тасодуфан бо қундоқи яроқ ба шонаи Суҳроб зад. Суҳроб ҳамихел гашт нигоҳ кард, он бечораи сарбоз наворбардорӣ рафта истодааст, наметавонад бахшиш пурсад. ва вақте ки фуромадем гуфт ки акаҷон маъзарат мехоҳам, бахшиши зиёд. гуфт ман ки ҳунарманд нестам. гуфт не, командир ҳамаша фаҳмондагие гуфт. яке шуд, акаҷон мебахшӣ. ва ҳамин қадар узрхоҳӣ кард. طبق سیوژتی همان فیلم بسیار واقعی اتفاق میافتادن که اونجا گوییم که جایی بود که اتوبوس غرق میشود، جایی هست که مثلا ترکیش به عمل میبیاد
ва барои ин чиз масалан беҳамоҳангӣ ба дигар ниҳодҳое ки беуста ба ҳамин чизҳо марбутанд азодаш ба тани танҳо биромада намешуд ва масалан дар ҳамон саҳнаҳои таркиш беуста саҳми гӯем ки вазорати корҳои дохилӣ буданд ва бригадаҳое ки дар он ҷо буданд баса беуста ба таркишу чизо алоқаманд буданд онҳо ҳам саҳми худшона гузоштанд ва мо бо муваффақият аз уҳдаи сабти ҳамин гуна саҳнаҳо баромадем. наворбардори ин саҳна дар наздикии деҳаи қулпистаи ноҳияи рӯдакӣ ҷараён гирифта, филмофарон барои сабти саҳнаи хатарноки дигари филм, яъне паридани чархи автобус ба маҳаллаи қалъаи Сафедаки шаҳри Ваҳдат омаданд. тибқи хатти сюжаи филм, яке аз чархҳои автобус ба ҳангоми баланд шудани суръати ҳаракат аз ҷои худ канда шуда ронанда самти ҳаракатро гум мекунад ва билохира ба садама дучор мешавад. чунин ҷараён гирифтани кор барои ҳунарманде ки бори аввал пушти чамбараки автобус менишинад осон наафтод. ҳарчанд филмофарони хориҷ ҳангоми сабти чунин саҳнаҳо каскадёронро ба кор мебаранд, аммо дар ин офарида ҳамааш ба дӯши Нурдин Насриддинов буд. хулас ба қавли ҳунарманд медонисту дави аспаш, аммо пеш аз сабт гоҳ-гоҳ тамрин мекард. хушбахтона акай Насриддин хеле хуб аз худ кард, яъне ки рондани автобусро ва яке аз саҳнаҳои хеле хатарнокам буд ки вақте ки полис автобусро яъне ки аз пушти он мебиёд ки яъне манъ кунед, чархи шумо паридасту шумо қоидаҳои ҳаракати роҳро яъне ки риоя намекунед, вайрон кардед ва он акаи Насриддин яъне ки ҳам аз рӯи як саду намедонам чанд ҳам ҳаракат дорад, ҳам суханаша мегӯяд, ҳам бисёр як ҳолатҳое буд ки яъне мо аз автобус гурӯҳе ки наворбардорӣ мекардем дар мошини махсус аз пеш оно будем, автобус пеш ва худое накунад гуфтем ки агар ягон чӣ шавад бо мошини мо, автобус метавонист ки моро хеле паш карда гузарад, барои ки бо суръати хеле баланд меомад. ва акои Насриддин ҳам инқадар дар образ дода шуданд ки баъзе ҷош мешуд ки дастошро аз чамбарак мегирифту бо полисо гап мезад. мо аз образ аз вай он мо метарсидем ки худое накунад автобус аз раҳ берун шавад ё ки болои мо биёд. таркишу чархпарӣ ва дигар қисматҳои мураккаби филм ки дар идомаи барнома атрофашон ҳарф хоҳем зад, пеши ана ин саҳна ҳеҷ ҳастанд. хусусан саҳнаи мазкур барои мардон зиёдтар мушкилӣ пеш овард. тибқи филмнома ҳангоми боридани борон автобус дар нимашабӣ даруни лой дармонда мардҳо кӯшиши аз ин ҳолат берун баровардани онро мекунанд, аммо ҳангоми сабти ин қисмати филм ҳеҷ борон намеборид. аз ин рӯ тайягаронро лозим омад дар майдони сабт бо истифода аз воситаҳои гуногун борони сунъиро ташкил намоянд. оби хунуки дарё дар шаби сард кори ҳунармандонро ба маротиб мушкил менамуд, лекин онҳо тавонистанд аз уҳдааш бо сарбаландӣ бароянд. аз дарёи хунук оба мегирифтанд ва яъне ки ӯ мотор мекашид оба, баъд ҳамуна борон карда ба сари мо мечошиданд. якум бо чошидан хунук хӯрдем, ҳамин дур омадем дури автобус, нав чӣ кардем ки коргардон гуфт дубл. хай бур омадем, гуфтем бачаҳо биё ҳамин гарме кати, биё я бор дигар аз ин тараф беморӣ азоб дода ист, хай гуфтем биё я бор дигар, шаб аст. бур омадем як бори дигар бо борона чошидан, дур омадем ин дафъа ҳамин хеле либосо дар тана часпидааст ки айхунукия тана ку устахоно дард мекунад. гарчанде давомнокии саҳнаи мазкур дар филм хеле кам аст, аммо сабти он то ними шаб идома ёфт. ин ҳама далели он буд ки бачаҳо бо завқ кор мекарданд ва ҳатто хобу хӯрокро аз хотир бароварда буданд, зеро чунин саҳнаҳоро на дар ҳама филмҳои тайягарони мо метавон мушоҳида кард. наворбардории ин қисмати филм дар лаби дарёи Қаратоғ сурат гирифт. сабти яке аз саҳнаҳои дигари филм ҳам, аниқтараш саҳнаи бозори сариро дар яке аз манзараҳои зебоманзари Қаратоғ ҷараён гирифт. барои ин тайягарон макони мувофиқро интихоб намуда бо истифода аз меваву сабзавот ва нону қурутҳои бутафори як бозори сарироҳии хуберо ташкил карданд. дар фарқ аз баъзе қисматҳои филм, ин саҳна дар як дубл сабт шуд.
дар рафти тамошои нофарида ҳамаи мо шоҳиди боз як саҳнаи маруқангез мешавем, айниқтараш саҳнаи одамони ваҳшӣ. Аслан ин қисмати филм дар сценария набуд, аммо дар ҷараёни наворбардорӣ коргардон ба хулоса омад ки барои фикри бинандаро аз моҷароҳои дохили автобус ба дигар самт ҷалб кардан онро сабт намояд. Саҳна аслан хоби қаҳрамони Нисо Муҳаммадҷонова аст ки дар он одамони ваҳшӣ бузичаашро ба қатл расониданиянд ва ӯ аз пушти бузича то ба ғор меояд. Аммо дар асл даромадгоҳи ғор ва даруни онро дар алоҳидагӣ сабт намуданд, яъне барои ба мавзӯъ ва соли рӯйдоди воқеа мутобиқ намудани ғор бо истифода аз оташ даҳони онро рангубор карданд. дохили ғор бошад дар яке аз кӯҳпораҳои Қаратоғ сабт шуд. Расом тайягари филм Далер Миҳтоҷов бо истифода аз реквизит ва дигар ашёи лозима майдони наворбардориро то шурӯъи кор омода намуд. Бояд лаҳзае ба кори эшон таваҷҷӯҳ мекунем. замоне ки гурӯҳи ташкилӣ аз пай сохти декоратсия буд, ба ҳунармандон амалу ҳаракати одамони ваҳширо нафари махсусе меомӯзонид. дар пайдо намудани ин макон низ тайягарон зиёд саргардон шуданд. интихоби мавзӯъро аллакай карда будем ва ин қариб ки ахири вай омада буд ба наздикӣ ба филмгирӣ. баъдан тез мо ҳамин як ду рӯз дига монда буд ки барои куфтани ҳамун ғор махсус равем. мо унҷа чанд ҷо тарафи варзоб рафтем, унҷа маъқул нашуд ғор. баъд гуфтанд ки дар тарафи Қаратоғ аст, унҷа рафтем ки хушбахтона унҷа пайдо кардем. ҳарчанд ки ғори мо як тараф кушода буду, як тараф ғор буд. ин тараф мошинҳо мерафтанд, хайр роҳи мошингард буд. баъд наворбардор Абдукарим гуфтанд ки биё интизор мешавем шабонаро, вақте ки ин тараф ҳам торик мешавад, яъне ки ин ғори ҳаққонӣ мешавад. миёни иштирокчиёни ин саҳна зери ниқоби одамони ваҳшӣ симои ду ҳунарманди нақшои марказии филм Зарина Хушвақтова ва Умеди Султонмурод пинҳон аст. нақшофари онҳо дар ин саҳна тамоман тасодуфӣ буд. Умеди Султонмуродро дар майдони сабт сару либоси махсуси одамони ваҳшӣ ба худ ҷалб намуд ва ҳунарпеша қарор дод онҳоро ба тан намуда як-ду акс бигирад. либосое пӯшидам ки яке Абдулҳай Зокиров мана дид. гуфт Умед ту мести бозӣ мекунӣ? Акад не, ман мерам душанбе, ман ирӯз корӣ нестай ки моя гуфтан ки директори филм гуфт ки шумо рӯзи корӣ надорен, сабти шумо тамом ра. Не ту ҳамия пӯшидӣ, ту бозӣ мекунӣ. гуфтам охир баъд яке ман давҷа маълум намешавам ки дадори. Не гуфт мо коре мекунем ки ту буҷа маълум наши. Намедонам ки ҳоли ман филма ба пуррагӣ худам надидам. Лекин намедонам ки ман давҷа манам мешинохта бошанд ё не. خلاص در اونجا خیلی رنگوبار کردن، رنگوباری که یک پردازگر حرفه‌ای اونجا اومدگی بود، برادر عزیز ما وهاب جان، اما یک خیلی رنگوباری کرد که من داوینه خودم نشناختم. Зарина Хушвақтоваро низ дар ниқоби зани ваҳшӣ шинохтан чандон осон нест. дар нақши духтари ӯ бошад яке аз сокинони деҳаи Қаратоғро ҷалб намуданд. 43 صدا بود ها؟ نه چیله؟ мувофиқи хати сужа вақте ки баллони автобус мепарад, ронанда аз уҳдаи идораи он баромада автобусро ба садама дучор менамояд. аммо сохтани ин саҳна барои тайягарон хеле мушкил афтод.
дар натиҷа онҳо ба хулоса омаданд ки берун шудани автобусро аз роҳ ба воситаи компютер тасвир намоянд, вале идомаи ин наворо мебоист ки аслан яъне табиӣ сабт кунанд. То кадом андоза филмофарон тавонистанд дар сабти ин саҳна муваффақ шаванд ва рафти наворбардории он чӣ гуна ҷараён мегирифт? иловатан дар идомаи барнома мо аз ишқи ногаҳонии нафаре ба Мавлона Наҷмиддинова ҳам қисса хоҳем кард. ин нафар кӣ буд ва ҳунарпеша чӣ бархурде нишон дод? дар сохти ин саҳна таҳияггарон имкон надоштанд ки автобуси амонатгирифтаашонро ба садама дучор намоянд. иловатан буҷаи филм ҳам ба ин таваккалкорӣ иҷозат намедод. аз ин рӯ ба сари масъулин ҳилаи аҷибе пеш омад. онҳо ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Фарход барои сабти ин саҳна, аниқтараш пайдо кардани крани борбардоре муроҷиат намуданд. тасаввур кунед ки дар ҳамихи минтақаи дурдаст як кране ки аз соли 50 чандум мондагӣ будааст, ба хотири филми автобус ва ки мо як ҳафта пештар онҳоро огоҳ карда будем, онҳо шурӯъ кардан як ҳафта қабл аз ҳамон рӯзе ки мо занг зада ва мактуб муроҷиат кардем, онҳо ҳамон крана аз ҳамон гӯем ки вайрона бировардану таъмир кардан барои филми мо роҳандозӣ шуд. мегӯянд ки таваккал нар бувад, андеша мода. мо пешонизе ки андеша кунем ки автобуси нав ки гӯем ки амонат гирифта шудааст, то ба як кране ки бозмонда аз соли 57 аст, уна бардорем худое накарда ягон фалокате рӯй диҳад, мо гуфтем ки таваккал мекунем. иштирок дар ин филм барои Мавлона Наҷмиддинова низ хотироти хеле зиёд дорад. дар рафти наворбардории филм писарбачае ба ӯ дил баст ва ин меҳру муҳаббат то кунун бо гузораи як сол аз дили ҳарду берун нарафтааст. ин нафар писари коргардони филм Аҳмадҷон аст, ки барои иҷрои нақши фарзанди Лӯлизан аз ҷониби гурӯҳи ташкилӣ интихоб шуда буд. ин қадар бо Наташа яъне ки Мавлона дил дода буд ки вақти сиёмка мешуд гирья мекард ки ман дар бали Лӯлизан намешинам, дар бари Зарина хушвақтҳо маро дар бари Наташа шинонед. яъне ки ин қадар яъне ки намедонам чӣ як ҳиссиёте пайдо шуд бо он образи Наташа ки аз Наташа дурӣ намекард. аммо вақт дар яъне ки бо Наташа буд, ҳар ҷое ки Наташа мерафт аз пушташ буд. хеле ишқи пок дошт ва фикр мекунам ки дар тӯли умре ки то ба имрӯз худованд ба ман ато кардааст, яъне меҳру муҳаббати поки мардона, рашки поки мардона ман дар ҳамун нафар дидам. ман назорат мекардам, омодагӣ бар тайёрӣ бар филмгирӣ буд ва дидам ки унҷо рафту якчанд гулҳои тару тоза чин омаду дохили автобус даромаду ва он ҷиҳозҳое ки Наташа яъне ки он Карзинаву дигар буданд ва омад дохили ҳамун сабад гузошт гулҳоро. ва ман ин ҳамаян дидам. баъд рафтам он Мавлонаро гуфтам, Мавлона бубин чӣ кор кард? Гуфт чӣ? Гуфтам рабу рафт сабатта бин. рафт сабатта дид гулҳоям хӯ чашмош пури об шуда. ҳамин қадар як дастагули зебо худаш ороиш дода овард туҳфа кард, оғӯшаш гирифтам, буса кардам. гуфтам Аҳмадҷон, ин гуле ки додӣ то охири умрам ман ина якта албом дорам, дар они ҳамон албомам мегузорам меистад. аммо на ҳамеша дар рафти кор вақт чунин хубу хуш мегузашт. сабти филме ки кулли бинандаҳоро ба ханда водор месозад, барои худи коргардон ба фоҷиа анҷом ёфт. дар рафти наворбардории он Абдулҳай Зокиров бо амри тақдир бародарашро аз даст дод ва кор барои чанд вақт ба таъхир афтод. тамоми кормандони филм тими автобус ҷамъ омадем ва гуфтем ки рафтем наздаш ва гуфтем Абдулҳайҷон, бо оне ки ту дар хона мешинӣ ва бародарашам муддати тӯлонӣ беморам буд, дар хона менишинӣ ва доду вой мекунӣ, деворҳо туро шунида наметавонанд ва бародаратам дигар туро шунида наметавонад. ин қадар арҷ гузошти барош. хуб дигар чӣ кор кунем? намешавад ки ба ҷои як кас гур дароем. медони як кас ки рафт яъне ҷои ҳамун аст ва каси агар мешуд ки ба ҷои як кас мо гур дароем, чандин модарҳо ба ҷои фарзандонашон гур медаромаданд бадбахтона ва хеле мутақоидаш кардем. тавсия доданд ки Абдулҳай
аз ине ки шумо мешинед боз ғамгин мешавад бо ин қадар мисол яъне ки дард дучанд мешавад хуб аст ки бароед яъне ки боз корро давом диҳем хубтар аст. сабти филми «Автобус» барои наворбардори он Абдукарим Уроқов низ хеле мушкил афтод. баъзе саҳнаҳое буданд ки ӯ дар онҳо бидуни суғуртаи бехатарӣ наворбардорӣ менамуд. наворбардории филм дар маҷмӯъ зиёда аз 40 рӯз идома ёфта охири моҳи апрели соли 2019 пурра ҷамъбаст гардид. пас аз ин 6 моҳ раванди танзим ва бандубасти он тӯл кашид, аммо бинобар сабаби пандемия нахустнамоиши он ба таъхир афтод. дар ин фурсат филми мазкур тавонист ба чандин кинофестивалҳои ҷаҳонӣ роҳ ёбад ки кинофестивали байналмилалии қазон аз зумраи онҳост. боиси сарфарозӣ ва ифтихори кулли синамогарони тоҷик аст ки филми «Автобус» санаи 9 сентябр дар 16-умин маросими ҷоизасупории кинофестивал миёни 52 филми аз 63 кишвари дунё пешниҳод шуда сазовори дипломи дараҷаи аввал барои муоширати фарҳангӣ гардид. воқеан заҳмату талош ва шабзиндадориҳои кулли таҳиягарон натиҷа дод ва онҳо тавонистанд шаҳди муваффақиятро бичашанду аз маҳсули корашон лаззат баранд. аминем ки ин нуқтаи ниҳоӣ нахоҳад буд ва парвозҳои аз ин ҳам баландтар ин гурӯҳи филмофаро дар оянда интизор аст. филми ҳунарии «Автобус» дар таърихи кинои тоҷик саҳифаи навро боз намуд. яъне бо дидани он дар зеҳни ҳар як нафар умед ба фардои боз ҳам дурахшони синамои миллӣ бедор мегардад. кулли он нафароне ки аз аввал то охир моро ҳамроҳӣ карданд ва шоҳиди наворбардории ин филм шуданд, дар воқеъ дарк намуданд ки кори дастаҷамъӣ лаззат ва натиҷаи дигар доштааст. ҳамеша дӯстдори кинои тоҷик ва дастгири филмофарони ватанӣ бошед. инҷо танҳо то наздиктарин дидор бо шумо хайрхуш мекунем. сарбаланд бошед.